салому алайкум дӯстони азиз, бародарои қадрдон, бозам рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. дар ин рӯзҳои моҳи шарифи рамазон худованди бузург дуо мекунем ки ҳамвақт ҳамқи сарбаланд бошед, хунобод бошед. тобакам худо говои охири замон. ин гово агар ма шумо дар нишонатон бовар ки ин гово бологӣ шуд, иде нигоҳ соҳиби ма аҷоиб айда ҳама ҷода алафай мара қоқ довардем басчан ҳоли де ма шумо дар нишон метавонам. ма ҳам ақл дорам ки чӣ хел буромаи положение бо мара лангар мекуни тавалла мекуни ана ки ҷои алафдор рафтан дар кор. чӣ гуфти тузик? рафтем ҷои алафдор. тоба кардам худо вақтҳои пеш одаморо ақлшон намегирифт. ҳамиқа ки мақсад ҳамин дар шохи гов банда ҷамъ кунанд. гов бандаро рӯи замин кашида мерафт. агар ин гов ба ақли шаби банди худшо ба шоху ҷамъ мекунад. ё навозанбило тоба кам худо. хайсоз зинда бошед. ин танҳо як шӯхӣ буд барои моҳи шарифи рамазон. камакак тамошо кунеду хушҳол шед. ина бибинед. дӯстони азиз, ман дар аэропортум айни ҳол чи Домодедов бошад, чи Внуково бошад, хай ҳама медонем ай Москва ба душанбе омаданам. ман пешаи билета гирифтан ҳамамон ама занг мезанем, чанд айга касоро мепурсем. ман бовар кунед чанд сола қатиан умеҷон додаракум қати дода гирифт доро масъалаи билет да кай вақте чанд касоро мепурсем, охирон ҳамин додара мепурсем. умеҷон арзон ҳамин мегӯяд. ина шумо метавонед ки таҷриба кунед, чанд касоро бипурсем. ина ман шумо да мегӯям билетфурӯши арзон ҳам аэропорта кор мекунад, ҳам тамоми ҷода. мақсад ки онлайн хати кор мекунад, интернет хати. ина рақамошон занг бизанед, ина канали ютубшон, ина маҳрамат бидоред, подписатсия кунед, аввал пурсен, бибинед, баъд бихаред. ака замона ҳам хеле шидага пешравӣ аст. малиш на хеле мекунем. чӣ гуфтани хеле раҳмат ака. зинда боша. ина фаромӯш накунед. зинда боша. ина бидоред подписатсия кунед дар канали ютубш. ина мемонам. ина рақамҳои телефоншон барои билет кадом аэропорте ки шумо да маъқул аст дар Москва душанбе шумо да дастрас мекунед. чи Кулоб мепарен, чи Қурғонтепа мепарен, чи Хуҷанд мепарен, ё ки ав тараф и тараф паридан меоем. ина бародаро барои шумо. ина мо дар роҳи сафар ҳамаи шумо да барои кор. умеҷон сарбаланд бошед. додар мазур аҳмад зинда бошед.